салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Декоративни камин 140 намуд ранг дора, як 15 вид санг дора. Сад ҳар як намудуш 10-15 намуд цвет дора. Заводской ранг кадаги мешуви, тоза мекунӣ, мекани, мехароши, фасадни барои интерьер, экстерьер, дуруни хона да меша, берун да меша. нархош нака? нархош 80 сомон сар мешава, 80-85 сомон сар мешава, то 100 сомона квадратни метрш. Ё гипс нестанд. Бад ҳамчи хеле ки ранг мебини, заводской рангай, ҳами хе мебаранд, хона да метияна ка доставка када. Доставка дуруни шаҳр да, шаҳри Нав, Ҳисор, Регар, Душанбе то ҳамид ноёи то бе марказ шаҳр полни бурда метияна. Мана мисол ака яктаи намеш. Карпатский. Карпатский. Не, Апалачи, ин Апалачи. Ана Карпатский. Карпат ина уже ин ранг дигар. Не ранг дигар. Не ранг дигар. Не Апалачи уже Апалачи ина. Рангош. Светош любой хе дизайн, под дизайн, заказ мекне, тайёр мекне. Ина австрийский. Уже ина ҳами витрина уже 4 сол зиёд шудага. Ина витрина 4 сол зиёд шудага. Дар реклама ай. Боло кирпичако. Не рефийский уже. Рефе уже, не рефе. Не. Паркетный уже. Паркет. Чӣ хеле ки бо клиент мехоҳа, рангша агар алиш кадан хоҳа, мақсад дигар ранг, дигар чиз, ягон чи интернет пешниҳод мекуна, ҳамо рангша уже ба табдили ҳамо клиент кадан метиян. Кирпич стари ина. Оли бо баъзе рекламаҳое ҳастае ки неста витрина. Витрини майдонмон айда иҷа шаҳрда витрини калонае хай бо адресои шаҳрам агар моне клиентҳо метавонанд аҷоям биёянд. Классический уже. Мана вертикалный. Мана иҷа стари кирпич меша. Кирпич стари, ай стари кирпич камтар размерош фарқият мекуна. Дилина дарозиш тамом не ки агар не текстураш қариб як чиза. Бад рангош фарқ мекуна. анака ина меом. Уже брусчатка сар мешава. Брусчатка сифато 10 сол гарантия дора. Масъалаи ранг, хунук задан, мошини вазмин то 10 тона буроя шикана, бе пул бачаҳо рафта алиш када метиянд. Уже нархош ҳар хел сар мешава. Ай 40 сом то 90 сомона. 65 сомон мисол ин свети молочини. Болонранги ҳамин меша уже 55 сомон меша. Уже ман ин макро уже 65 сом. Уже макро ай 50 сома ша мешава зада. Ай 50 сома мешавад, 40 сома ҳам мешавад, не ки ё однослойна ай та то торша ранг доранд.
баъд сафедош сементи эрон қати задагай сементои узбекӣ кати мезананд арзонтар сементи эрон уже қиматтар баъд агар торша ранг зананд арзонтар меша тагуш битони холӣ ин айтаҳ то торша ранг дороли бод нишон метиҳанд тона бачаҳо 55 сомон 65 сомон боло 60 сомон хали аку нархош бо бозӣ када места ҳисоби нарх наво курс як рангша мегирем химикатша мегирем исӯсу кам нархо бозӣ када места 60 сомон 75 сомон уже сафед ки шуд амис ранги сафед қиматтар мешавад номшонам гуфтан гирги я хило манго ами интихоб кина баъд дигар бувайша бачаҳо бо информатсияи нақстар метиҳанд уже 55 сом 40 сом 45 сомон болоангишай 50 сомон поинангишай свет чиқад фарқ када свет қати фақат свет қати уже ранги ки тиёмни шуд бо арзонтар мешавад ранги ки сафед шуд бо қиматтар мешавад паркет ниё ай 55 сома дорад ду намуд 55 сома байнанги 60 сомон ай ана уже ин сементи эрон мешавад бежеви сифат 75 сомон мешавад ана боло 60 сомон сурх реклама уже 3-4 сол шудагай дар ҳамин витрини раҳ истодагай ина свеж ёш беҳад рангош сочни хали рангош гарени аҷоибот мешавад аркон 65 сомон 60 сомон поёнуш уже коричневи кати 60 сомон ай боло кати бежеви кати 65 сомон мешавад ана ишака 4 20 ба 20 65 сомон ай болону 60 сомон мешавад ана свети боло 60 сомон поинанги 65 сомон брадведу 45 сомон поён шай 70 сомон сафед шай 60 сомон уже сиёҳ шай ан ситора 60 сомон поён шай 70 сомон боло шай ана қолин 55 сомони поён шай 65 сомон боло шай 75 сомон ай серанит дора байнош серанит задагай серанит квадрат 620 сомон ай бо мебуранд лазерқати камтарак нархш қиматтар меша 75 сомон ай болош 65 сомон ай оранжеви қати серанитои сафед ай ана банан 65 сом торш 55 сом ана ҳар душ 50 сомон ай квадратный метрш 50 сомон ай инам 60 сом 65 сом 3D 60 сом 65 сом аку бо базе гулой мешава ки арзон мешава любой таш ай 40 сомон сар мешава ами тамоми ами санго ай 40 сомон сар мешава неки пешуш ами фақат рангош алиш мешава рангош алиш ки шуд қиматтар ай ами исои рангош мешава вариантҳои арзонам метонем када тайёр семен блок 20 ба 40 баландиш 18 куми завод сементи хоаксин ай сементи хеле вай нест 20 ба 40 дорем 20 ба 40 тоза дурнуш 4 кунҷа дорем бо заборни дорем 15 ба 20 заборниё ҳастай баъд декоративниёш ҳастай нархош 3 сомон доставка ай ами территории шаҳри нав иш 290 ай у заборниёш 280 мешавад камтарак бориктар ай ана ин декоративниёш уже ин полни декоративни ай дики камен бори мешавад ай сведной сар мешавад ай простой то ранга мешавад ай тумбош ай барои фақат заборни тумби заборни 7 сомон бедсведни сведной 10 сомон семенблоки декоративни простойша нишон тие простойш 4 сомон донаш мешавад ранга 6 сомон мешавад ия як бор мечинен камтарак қимат мешавад но шикатур минус фасад ранг кадан минус дига як бор як умр ина аку кам одамо мефаҳманд одамое ки маскадан уже ҳам чизои дидагиан забор ниё ина мо одамо мефаҳмем як бор расход мекунӣ як бор қиматтар мешавад зато дига ҷанбаст мекунӣ ака кора ҳар сол берунта ранг намекунӣ деворта шпаклёвка шакида ё эмулсия када намегарди заводскои ранг дора як бор мечунӣ халос мешавад стройка ака ана ин боқимондии намудо зиёда ай 50 намуд қолаб ай 50 намуд ранг ай кадомиша ки дил хоҳ мехоҳанд рангош бо алиш мешавад ҳамин қолаб да мехоҳад подсвети шифируш куна подсвети соколуш куна подсвети мрамриш куна биёя пешниҳод куна бо рангша ба таби дили ҳамун клиент када метиҳанд
ранг шалиш мекунад. Мақсад ки ҳамин витрин дада мо задагем ин ҳамин чиз шарт нест харидан. Мақсад метавонад ки пешниҳод кунад қати устош мебия, қати дизайнерш мебия ё худаш ягон совет метия ки мақсад ака ҳамин чиза ранг шада ман сафед ку иша сурх ё иша сурх ё иша бардови кун. Мақсад тамоми рангоя метавонанд алиш кунанд бо клиентҳо. Аку мо ҳама намуди ранга агар иҷоза занем, агар ҳама намуди ранга иҷоза занем, мумкин реклами мо бениҳоят калони бад шуда меравад. бо баъзе гулое ҳастанд ки дар реклама нестанд, ҳоли буроварагӣ нестем, новинкаҳое ки ҳамин сол омадагиянд. Баъд сокол, вариантҳои сокол, вариантҳои бардюр, латок, брусчатка, декоративни камин, 3D панел, семенблок, тамоми намуд семенблок, заборни ранга барои тумбоҳош, казирок. Мақсад ки ҳамин чизе ки ҳамин барои абделки ҳамин беруна мешавад дорем. ай брусчатка сар када ё ай семенблок сар када то дигар чизо. Сифатҳои нағз. Декоративни камин ай ҳама қимат ҳамиёянд. Оз як намудаш мраморни да боло буд, ё мраморни 90 сомон ҳамиёя мо мефурӯшем. Мақсад қолабошам қолабои необичный барои ягон дачапача ягон ва ёдам боша ин аҷоибот мебурад уже да объём. Бо инои вариантҳое мешава арзон зада 45 сомаш ҳам ҳаста. Ҳамин чиз ҳамин қолаба просто ай ранг зависит мекунад. Соколора ягон шагар зада гузаренка. Соколо 75 сомон анам декоративни ё. Ана ино уже 60 сомон ай. Соколо монам ай 40 сомон сар меша соколо. Акмо ами чизи қиматтар 1.5 сом ба ғайри аз дига ҷоя қиматтар лекин сифат 100% ҷавобгарӣ дорад. Садам як бор мезанад дига саргардон намешавада. баъзе одаме ҳастанд ки чизи арзона мезанад, бо дуюм бор дар кор мешава, мехара мезанад. Лекин агар ҳамун дубора кора ҳисоб кунӣ, ҳам масъалаи нархуш қимат меғалта, ҳам вақтуш мерава, ҳамун қадар асабонияте ки ӯ клиент мешава бовар кардан. Аку бо баъзе клиент ҳастай мефаҳма ин чизора, лекин бо ин чиза омада ай пеш дидан дар кор, ай пеш вибр кардан дар кор. Чиза аку ба сурат мефаҳману, лекин аку бо чихеле ки ай пеш ба чашм дисоди ака чиз бо дигар айда. ай клиентҳо шудан номероя монед занг зананд, бо информатсия ба чом метиҳан ака. Дар шаҳри Душанбе ҳам ҳастай реклама, дар шаҳри Нав ҳам ҳастай. Най бардюр 50 сантиметрай ду намуд бардюр дорем. Светош чихеле мехоҳам свет ҳамун вақте ки вибр кардам брусчатка, баъд светҳои ҳавоя па дизайнери ҳамун интихоб кардагиҳошон мешавад. Баъд дӯстуш латок 50 сантиметра дорем. ов бисёртар меравад, ин 60 сантиметраш ов камтар меравад. ду намуд латок дорем. ин ҳам светош мешава алиш кунем. Нархошон агар мебарад? Нархош пагони метрш ай 20 сомон сар меша то 25 сомон. Як дони амин ишама бардюрам латокам ҳарду шахе. Як дони амин мешава ки 12.5 сомон мешава, 10 сомон мешава. Ай рӯи рангош ям фарқ. Мо пагони метрам. Амин номерои телефон ай. акаҷо ина манзилатон номератон мекунед? Ноҳияи шаҳри Нав. Ки ҷое ки ҳамин кор монай. Анабод шаҳри Душанбе дадорем поини управлени гаи кӯчаи Ҷаббор Расулов да. Номерои телефон 931 95 1000 501 70 08 07 909 33 77 03. ҳамин се номер фаъол ай кор мекунад. ягон чи нофаҳмо боша бо бачаҳо информатсия метиҳам. ҳозир реклами 3D панел нест, реклами декоративни камен пура нест, ин рекламаоли нав кадагӣ нестем, оли як 3 сол 4 сол боз айстодагӣ ай. баъзе мумкин камбудӣ шидагӣ ай. оли бо нав мекунем, бо як рӯз дига омада бо бачаҳода бо як нишон метиҳем. раҳмати кама ака. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.